31 март даҳҳо шаҳрвандон назди хазинаҳои чиптафурӯшӣ дар Душанбе ҷамъ омаданд. Мардум мегӯяд ба онҳо дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе гуфтанд, ки фурӯши чипта ба самти Русия бо хатсайрҳои доимӣ аллакай шурӯъ шудааст ва ҳоло бахусус дар ин хазина, ки ба ҷесеки агентии алоқаи ҳавоӣ дахл дорад, дастрас шудааст. Аэропортем там дар зилёни кассаи зилёни дар фурӯхтесам билета 3000 3-3,5 аиҷо омаде меган билет меган қиматаи 9000 меган 10000 бо меган маъмурият абед рафтагиай Уман навошад гуфтанд, ки билет ҳастай ва мефурӯшанд. танки ҳастай омаде меҷа нестай меган ки яхелш меган нестай яхелш меган ҳастай То чанд сум ака тайёре ки бихаридам билет чанд сум? ая ки ман хеле зурум намераса 15000 14000 да бахарам. Ман мехоҳам ҳамин то чанди арзон боша бурем охир. дар натиҷаи соатҳо навбат поидан ягоне аз шаҳрвандон соҳиби чипта нашуданд, вале намояндагони идора рӯйхати хоҳишмандонро тартиб доданд. масъулини хазинаи чиптафурӯшӣ аз суҳбат бо рӯзноманигорон худдорӣ карданд. ёдовар мешавем, ки парвозҳои доимӣ миёни Тоҷикистону Русия аз 2 апрел шурӯъ мешавад, аммо то ҳол маълум нест, ки аз куҷо мардум метавонад чипта дастрас кунад.